17 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва такон бахшидан ба рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангӣ бо сафари корӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. бо зидди кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳри Истарафшан оғоз ёфт. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бинои таълимӣ ва хобгоҳи мактаб-интернат барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Истарафшанро ифтитоҳ намуданд. иншоот дар заминаи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бунёд ёфта дастрасии ятимонро ба таҳсили босифат таъмин месозад. муассисаи мо ки яке аз муассисаҳои садамавӣ ба ҳисоб мерафту шароити хуби таълимро доро набуд, имрӯз бо файзи қудуми ҷаноби олӣ дорои тамоми шароитҳои замонавӣ барои таҳсил ба истифода дода шуд. ин барои таълими хуби хонандагон сатҳи донишомӯзии онҳо замина мегузорад. бинои таълимӣ бо 16 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимоти хониш тарҳи муосир дошта, дар он барои 520 хонанда шароити хуби таҳсил фароҳам оварда шудааст. фаъолияти китобхонаҳои электронӣ ва анъанавӣ, кабинетҳои фанӣ ва синфхонаҳои компютерии пайваст бо шабакаи интернет ба ташаккули донишу маънавиёти хонандагон мусоидат менамояд. дар маҷмӯъ 20 нафар омӯзгор ва мураббияҳои соҳибтахассус метавонанд донишу ҳунар, истеъдод ва эҳсоси худшиносии тарбиятгирандагонро дар шароити мусоид тақвият бахшанд. иншооти варзишие ки ҷавобгӯ ба талабот бунёд шудааст ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби хонандагон ба машқу тамрин замина мегузорад. зиндагии тарбиятгирандагон дар хобгоҳи дорои шароити сатҳи баланд интиҳои ташвишу нигаронии онҳо шуда ба камолоти онҳо дар муҳити солим замина мегузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани шароити будубош ва таълиму тарбия дар мактаб-интернати шаҳри Истарафшан ба гурӯҳи соҳибкорон изҳори сипос намуда, иқдоми онҳоро намунаи олии инсондӯстӣ ва ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоӣ роҳбари давлат маънидод карданд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 4 иншооти соҳаи маорифро ки дар шаҳру ноҳияҳои Истарафшан, Панҷакент ва кӯҳистони Мастчоҳи вилояти Суғд сохта шудааст, тариқи фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 дар деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истарафшан аз ҷумлаи онҳо мебошад. муассиса дорои 11 синфхона ва дигар иншооти ёрирасон буда барои ба таҳсил фаро гирифтани 500 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. мо кӯдакони хушбахт, мо кӯдакони озод, гӯем аз дилу ҷон, хуш омадед бобоҷон. 30 нафар омӯзгори соҳибтахассус метавонанд раванди таҳсили хонандагонро дар шароити сатҳи баланд ба роҳ монанд. ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 дар деҳаи Порвени деҳоти ворӯи шаҳри Панҷакент норасоии ҷойи нишаст ва дигар мушкили самти таҳсил дар деҳоти мазкурро бартараф намуд. иншоот дорои 12 синфхона буда дар он имкони ба таҳсил фаро гирифтани 320 хонанда дар 2 баст вуҷуд дорад. бинои иловагии таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 ки дар деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакент аз ҷониби сарвари давлат ба таври фосилавӣ ифтитоҳ ёфт, сифати таълиму тадриси хонандагонро боз ҳам беҳтар менамояд. бинои иловагии таълимӣ дар заминаи дастуру ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат бунёд шуда дорои 6 синфхона мебошад. ба ҳамин тариқ дар шаҳраки меҳрони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 ифтитоҳ ёфт. иншоот бо тарҳи замонавӣ сохта шуда дорои 20 синфхонаи муҷаҳҳаз бо айёниятҳои хониш мебошад. бо бунёди муассисаи нави соҳаи маориф имкон аст ки 1280 хонанда дар 2 баст ва дар шароити мусоид ба таҳсил фаро гирифта шаванд. бунёди 4 иншооти соҳаи маориф ки аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ ифтитоҳ шуд ба таъсиси зиёда аз 100 ҷойи кории нав ва барои дар шароити хуб ба таҳсил фаро гирифтани зиёда аз 2000 хонанда дар 2 баст дар вилояти Суғд мусоидат менамояд. сипас пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як гурӯҳ кӯдакону наврасони ятим мулоқот намуданд. таваҷҷӯҳ ба ҳалли мушкилот ва дар муҳити солим ба воя расонидани кӯдакони ятиму бепарастор дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи меҳварӣ дорад ва мо намегузорем ки шумо лаҳзаи худро бекасу танҳо бубинед, таъкид доштанд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. دانش دلی پیر برنا بود بیا موضوع بشنو زی هر دانشه بیا بیزی هر دانشه را میشه من محکم و مقدس خواننده صنف سه‌ای این بارگاهی معرفت بوده از اقدام معرفت پرورانه و انسان دوستانه شما بابا جان عزیز جهتی به هر یک خاندان طیفه نمودنی کتاب شاهنامه‌ای به زوال به وجد آمده داستان را به آزمونی
شهر کرمانشاهی ایران برگزار گردید. از روی نمینتی بهترین شاهنامه‌خوانی جوانی خارجی قرائت نموده سزاوار شاه جایزه گردیدم. بابا جان عزیز، از تجلی روی شما دنیای ما کودکان جلوی تازه گرفته و بینای نوی ما باز هم زیبا و گلپوش گردید. از غمخواری های شبانه ریزی شما پدر معنوی ما دائما برخوردار بوده. شکرانه میکنیم که ما سرزمینی بهشت آسا زندگی داریم. سپس роҳбари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон ба 120 нафар наврасону ҷавонони ниёзманд маҷмӯи сару либос, ширинӣ ва маблағҳои пулӣ тақдим намуда, аз онҳо омӯзиши илму ҳунари мутобиқ ба замони муосирро талаб карданд.